Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ман барои канали Басири 91 шеъри Тағоимурод Орифӣ ки бо номи модар аст қироат мекунам. Ба тамоми модарон, хоҳарон бахшида шудааст. Гӯш кунед. Дӯстони азиз, ҳатман ба канали Басири 91 обуна шуданро фаромӯш нанамоед. Модар. Намехоҳам шави пиру хазину мустарат бинам. Маризу хаставу танҳову рӯи бистарат бинам. Намехоҳам шави ту ҳамнишини шоми танҳоӣ. На гардеро сарат бинам, ғамеро ҳамбарат бинам. Намехоҳам шави пиру бубинам ман туро ранҷур. Мисоли дидаҳои шаб шаванд чашмони ту бенур. Намехоҳам ки паҳлӯяд нишинад ёри бедарде. Барояд қиссаҳо гӯяд зи умри рафтаи ноҷур. Вале афсӯс, пири раҳнамои дидаат гаштааст. Ба роҳи дидаҳои ту ҳазорон дидаҳо бастааст. Миёни кӯчаи пирӣ макун ай ҳақ ту афгораш. Тамоми умр аҳди худ барои ҳақ бахшидааст. Дилам бисёр мехоҳад ки очам ҷовидон монад. Миёни бандаҳои пок ҳамеша дар амон монад. Ба пирӣ қисмати ноҷур насозад қалби ӯ ранҷур. Худоё очаи ҷонам бари ман бехазон монад. Барои модарон ҳамеша бо мо бошед. Худованд мову шуморо нигаҳбон бошад.